Салому алайкум дӯстони азиз. Инак анҷоми кори объекти навбатии хона 73 квадрати по полу. Мерем обзори хона бародаро. Ҷа камтар проект переделка ширгиай. Ина спальничаи детски кардем. Ҷа калон буд дута хона кардем. Ҷа ата спальни кардем барои детски кардем. Ана اینجا спальни байни ё иншоалло худо насиб карда бошад диван меша. Панорама. Мерем дальше. Прихожая. Залыш. бародаро. Ҳамин хонае ки шумо мебинед бародаро, расходаш ай 100 боло 120,000 130,000 ҳамқа расход шидагиай. Ба ҳамаш, ба ҳаққи усто, ба ҳаққи корушу, ба ҳамаш. Ана люстрачаш. Ям панорама. Мерем дальше. Мерем ҳамон мерем. ҳамон ҳамон дамони тазнодем, ҳамонш калонтар буд. Кафелош кафелои 70 сомаи бародаро квадраташ. Ана потолок натяжной. Пол 60. Инҷа туалет. Отдельный бо туалет кардем. Инҷа варандада умывальник меша. Хай бо мебинем. Туалетам нормально омадаги. Ина кухняи бародаро. Кухнишам калонака таги кафело полный теплый пол кардагим. Ина бародаро. Ана услугаи мебелчикам дорем, бачаҳако ҳастанд. Боша агар занг бизане иншоалло ки номероро метиҳем. Бачаҳои хубанд, баинсофанд. Ҳам кора дар вақташ мекунанд. Хали намедавонам бигем як моҳу ду моҳ касе ки мебелчико аллергия дорад, хали як моҳу ду моҳ намедавонам иншоалло. ҳамин мебеле ки шумо мебинед қатъи прихожкаи калидор ай 20 боло шидагиай, 20,000 сомон болотар шидагиай. Ина бародаро дастгирии худтона дариқ надорен, канали моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо иншоалло ки дар ҳақтон дуо мекунем. аллоҳ нигаҳбонтон.